ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи рудакӣ, собиқ ном Ленинский район, тарафи селхозтехника. Бародаро, дар навори имрӯзаи мо дутта гови сементали очабача гусаладор ҷӯшо бо анаи якум шай, хоб анаи дуюм шай. Бародаро, ғайр аз ино якте дига буқаи шведи тоза ҳаст барои балишикҳои швед. ин ҳардушам сементали тоза, якчанд солае дар хонаи ҳамин бародарай. молҳои боварӣ 100% молҳои деҳқонияй бародаро. хоб баъд анаи буқа ирам дар давоми видео маълумотоша метем. дутта гови очабачаву якта буқаи шведи тозара маълумотоша метем. навора то охир тамошо кунед, нагзаронда ҳамаи маълумотоша бигирен. маслиҳати хуб карда харидори аниқ шуда баъдан занг мезанем бародаро. рақамо дар рӯи экран мешава. телефон WhatsApp 24/7 кор мекунад бародаро. видео маъқул боша лайкора бизанед. мо навора сар мекунем. хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда аз ҳамин гов навора сар мекунем бародаро. хоб, ин чандум гусалаш гуфтен ака? Якум гусалай бародаро. гарантиш қати оз дандонош ҳам мебинед. гусалаш буқача я? гусалаш буқача 24 соат дар пеши очаш ҳуй мегаштай бародаро. чӣ қай шире ки дора ҳами гусала мемака бо мондагиша як рӯза саҳар бега, саҳари 5 литр бегаи 3-4 литр ҷӯшида мегирифтааст. ғайр аз гусалаш бародаро. ай гусалаш мондагиша меҷӯшидааст. агар хеле баста парвариш кунен ку камашта 15 литр шир метия. анаи буқачаи гусалаш тамошо кунед. 2 ҳафта ина шидай. бо видеош ҳам ҳастай бародаро. видеош ҳам ҳастай. уже очаш буқаталаб шидагия алакай. вақт нашида алакай буқаталаб шидагия. иншоалло ки буқада мемонед. бо буғуз меша сементали тоза мақсад бародаро. аями майдакиши бародар калон кардагиай. шумо бо дили пур нашод саломатӣ хӯрдан чочош ҳамаша бо дили пур шид гап нест. ина соҳибаш ҳамаи чиз хӯрдан саломатӣ шатазаништа ҳама тарафшта гарантӣ додеста. ира буқачаша ҳами агар 3-4 рӯзашам бигирен таи 15 000 мегирен. ҳамин намуд парода гусалора. хоб, нақшам иншоалло дастрасай. хоб, ҳамин видеора ба балешикҳои сементал ҳатман роӣ кунед. агар шумо ҳам ки харида натонед, ҳастай бародароне ки сементали тозаи боваринок кофта гаштанд. ака мамур ягон кадоз мега ки синаш че майда я чкалона ка ка ҳоз гусалаш ҳамара макидагия. якташ мондагиштена. мақсад қабул ҳам чизе ки ҳаст ҳамура гуфтеста бародар. хе ягон вай неста. мисол одами деҳқонай сеташа макидай, якташ мондагиай. анаи гусала гуфтем ку 24 соат ҳами ҳуй мегашта дар пеши очаш мемака. боз ҳам ки хеле барои фурӯш молоро тайёр кардаги нест. мисол ягон вақт наҷӯшидаву хел не. ман ҳамин саҳар баъди соати 10 буд 11 буд хабар кардам ки ҳамин тараф омодаистам. чизе ки ҳаст ҳам хел бировардастем бародаро. ака нархша бугӯ. я нархи зур мон ки молот зур буда иншоалло. я одами гирифтагиам раҳмат буга. 52 мон мешава ка 51 монем чи чизе 51 ба хотири шумо ака ҷон. тамом бародаро. сементали тоза очабача буқачадор. хоб, иншоалло ки 15 литр шир метия. бо вобастаи тарбияи хитонай. хоҳишмандо беmalol омода ай пеш дида метавонанд. 51 000 сомонӣ муомила дора бо. муомила дора. дастафкаша чӣ хел мекунед? проблема нест. дастафкаш проблема нест. шид гап нест ака. мана бародаро, фақат каминтарои безеб дар кор нест. я дандоншам бинем ака. анаи дандоношай бародаро. мана шид қабул ака 100%. я бо сусу бигардонед бародаро. ин акун рагаштаноша мебинем. мана бародаро, машалло говай. нес ҳар битмон барава чихи 100% ако проблема нест ака ҷон. гусалаш бародаро, хитон бо чашми хитон бинед. уна гусалаш и очаш 100% мол гуфтем ку бо дили пур худмо гирифта тарбияш кардагем ака. ин гусалаш буқача шид гап нест.
иншалло касе мегира раҳматша мегӯ. иншалло. Хуб, мегзарем ба гови дуюм. Иш бо симентали гигант ай бародарон. Симентали гигант гусалаи и ғунӯҷинча барои одамоне ки мол мекунем мегӯем ку мана я паҳн мешавем. Чанд моҳа гуфтен ира? Фақат 2 моҳа шидест. 2 моҳа мана симентали тоза мода ғунӯҷинча. иншалло ки айочаштам зуд мешавад. Бо акам мамур метон чи акаҷон. 10 рӯз зиёдтараш ҳам мол ака буқа рафтаги, буқи симентал мондаги ма. Уже рафта? Шит гап нест. 100% иншалло. Ина пистонош ҳамашан нишон мета акаҷон. Не. И дуюм гусалаш ака. Дуюм гусала ай? Ина бародарон. ҳатман ҳамин баличкои сименталда роҳӣ кунем видеора ки браса ҳамин сои бишта браса ки як кас бигира барака биё моли деҳқони ай 100%. Ё ма гирим ака ра гардонам мақсад одам буга ки почаш дар мана исус ва 100% ягон поча ягон чи дар намекуна иншалло. Мана бародарон. Аҳлишта хурдан саломатишта соҳибиш 100% гарантия додаста барое ки аз молиш 100% дилиш пур ай бародарон. Моли хонаша. сум дар кор шуда фрухтеста ман чочошам аҳмият. Бақа бакаҷон ягон чи намеган 100%. Шата патта хеле ягон чоч кур нест акаҷон 100%. Моли деҳқони акаҷон. Шит гап нест. Я раҳ бигардон ака. Ҳаш акаҷон. Чу ма. Рагаштон шабнем дуюм гусала. Ма. И вақти ҷӯшидан шидест акаҷон фамиди? Барои он нест акаҷон то ҷӯшидана. Шит бабан ака дандон шабинем там. Хай хай дидан мегирам моли аҳл акаҷон яфше. Биё акаҷон. Мана. Аҳлиша дидеси на вард 6 дандон дуюм гусала гарантия хати соҳиб фиста. Акаҷон. Чизи гуфтагимона бо савол метиҳам барои ҳамин мо баъзе чизҳоро такрор гап мезанем. Акаҷон барои касал буданаш барои ҳам чочош кур набуданаш акаҷон барои почош акаҷон ҳамаш 100% акаҷон. Ба акаҷон шириш акаҷон 20 та зиёд ака мо да 20 та гарантиш метем. Бо акаҷон вобаста ай охири мола ака. Фамиде? Одаме ки ҳаст акаҷон нигаҳ мекуна ира зиёд мета ака. Одаме ки ҳаст акаҷон кам мета. Нам хел бародарон. Хай сунша худо мефаҳмем бародарон. Ҳами ҳар кас ҳар хел нигаҳ мекуна, шароити ҳар кас ҳар хел ай. Барои ҳамиқа ҳозе ки и бародар дар хонааш чӣ қад ҷӯшидаста боша ҳамун шира гуфтаста шумода. Ана и як гусалаш. Саршин гусала ғунӯҷинча ака. Сарти ё зур мешавад. Бо як будава нишонаш метем. сиёмкада. Симентали тоза гуфта баъзе бародаро мепурсанд. Мана ҳаракат кунед. Дутта очабача буқа рафтаги бо яташ уже буқа талаб. бо ягон гусалое ки хонада бошем хеле гусалои беоча боша и сар медодай 100%. Дига гусалоам маконда мегирем. Ильёс хуб ака нақша буга. Чанд симонем акаҷон ами бал подписчикода кайф кун акаҷон хеле. Чанд та мондани ака худо. Акай моло да бозор да дига канало ка 60000 мега. Бо қимат намегем барои шумо моли худмон акаҷон. Ният мо 55000 фурӯхтан акаҷон 56 мемонем иншалло бо муомила мекунем. Шит гап нест. Чӣ қадar ака? 100%. 56000 сомонӣ бародаро. 2 моҳа ғунӯҷини тоза симентал дора. Бо 15 рӯза гуфтена 15 рӯза буқа рафтаги бародаро. Гарантия хати соҳибиш худш ба дасти худш мондаги ай. Хоб ширшам шуниден акуш соҳибиш чанд қа гуфт? Ильёшон бё ҳай кира гарашон нишон мекунам. 56000 сомонӣ муомила дора даставкашам ташкил мекунам. Моли ранги асб баландиш ака. Чу. Да химча беги бачам. бародаро ина рагаштаноша бинем 100% молай. Хоч бача. Машалло гавая дар комментарий ҳатман як комментарий хуб бинависен ки ба хотири намхел зотхо. Шит қабул ака гап нест. Тамом. Анаи буқара боша ба балешкои швед роҳӣ кунем бародаро. Барои зотгирӣ беҳтарин вариант ай. Як сола гуфтена? Ака як сола ши. Як сола шида бародаро. Тоза шведски ина гӯшоша бинем. шошай калашта калонай. Ира паҳн мешавем. Порча ғавсиш ҳама ҷоша аҳамият дем бародаро. Ба қадри имкон ман сиёмка карда ба шуморо нишон додаистам.
бо хоҳишманда бемалол метавонед омода айпеш бибинем бародаро. ҳама тарафа тамошо кунед. хоб 1 сола гуфтем, хурдан саломатиш чулоқ пулоқ набудан ай тарафи соҳибаш гарантӣ дода мешавад бародаро. иҳоли гусалае 100% барои наслгирӣ. И пародох то медонед як чақо меша барои паридан. Фермачата гирифта монед. Иншолло ки хизмат мекунад. Ака нарх чанд пулира? Чанд сомонем акаҷон? Ям подписчикот кайф кунака. 25500 акаҷон ина. 25500 а? Иншалло 20 сомоли тонна мешава ака. 25500 бародаро, 1 сола шведи тоза. хоб боз ҳам камтарак муомила доштааст. Камтарак муомила дорад, даставкаш ҳам хай ташкил мекунад. вақти савдода маслиҳат мекунем да. Даставкаш ҳам дигараш ҳам ҳастае ки мумкин бародароне ки ай раҳи дур харидорӣ мекунанд ва ёрам расчётоша гирифтан дар кор. Иншалло. барои ҳамиқа марҳамат мана. 3 та мол бировардем, 2 таш гусаладор буд. ҳамаш иншолло зотҳои хуб якум сорт молоанд. یا اون کس برای که همشه یک جایی بگیره هم مولاره هم انشالله اکا نرخ میکنیم ما دهقونیم اکا که خرید فروش نه انشالله معاملش با زور میشه انشالله. همه امکان قدر اکا جون همه آدمایی که ملکن زنگ زنه بگیره انشالله ده حق من دعا کنه بهترین میشه اکا. شید گاب نیست اکا. خب برادران نوارا در همینجا جنبست میکنیم. مولو محقول شدگی باشه حتما لایک رو بزنین. از کانال دور نشوین. نوارهای زور زور حولی آی پیش هم ماده برای کار برادران.